ин навбат аз миллион ё миллиарди касе қисса намекунам, балки рӯзгори кормандонеро мавриди таҳлил қарор медиҳем ки дуи моҳ аз соати муайяншуда дертар ба кор меоянд. Агар дертар 5-10 дақиқа бошад ба қавле ба хайр аст, аммо соат ҳатто рӯзҳо мегузараду аз корманд дарак нест. аҷиб ин ки маблағпурсӣ ё рӯзи маошро фаромӯш намекунанд. ҳамин аст як зинаи охилӣ. ин албатта ҳазл буд. коуч ё худ мураббӣ Роберт Бейтман вобаста ба ин мавзӯъ хулосабарории таъсирбахш намудааст ки фишурдаи онро пешниҳодатон мекунам. яқинан ба тоифаи коргурезҳо мақбул намешавад, аммо ба манфиат аст. Бейтман қайд намудааст ки ба кор дер намудан як қатор зарарҳо дошта метавонад. аз даст додани имконият. фарз кардем, агар шумо дар ширкат ё корхона фаъолият доред ва рӯзи сешанбе ба кор намеоед, аммо ҳамин рӯз роҳбарият ният доштан шуморо ҳавасманд кунанд, бо ҳамин минвол аз боварӣ баромаданатон аз эҳтимол дур нест. ё агар рӯзноманигоред ва медонед ки фалон рӯз бояд барнома омода кунед, аммо телефонро хомӯш мекунед занг назананд гуфта, ё зуд бемор мешавед. таъсири манфӣ ба фаъолияти корӣ. тадқиқотчиён аз торнамои Jobs IE ба хулосае омаданд ки 46% кормандон нисбати ҳамкорони доимо дер меомадаашон даъво мекунанд ва ҳар се роҳбар бо ин гуноҳ шахсеро аз идомаи фаъолият маҳрум мекарданд. роҳи осону хулай барои раҳоӣ аз кормандоне ки доимо боиси эҷоди мушкилӣ мегарданд. таъсири равонӣ. ба ақидаи Бейтман, кормандоне ки доимо дер мекунанд ба ҳолати стресс гирифтор шуда метавонанд, зеро бо ин сабаб ҳама рӯза касе онҳоро мазаммат мекунад. аммо дар рӯзгори кунунӣ нафаронеро дидан мумкин аст ки ягон шакли мазаммату насиҳату маслиҳат таъсирашон намекунад. солҳо сипарӣ мешаваду феъл дигар намешавад. шояд суол кунед ки бо ин гуна кормандон чӣ бояд кард? биёед аз касе намепурсем, худатон фикр кунед. ба се варианти пешниҳод намудаи Роберт Бейтман оид ба зарари деромадан ба кор метавон илова кард, аммо биёед роҳҳои раҳоии ин бемориро ҷӯё мешавем. бедор намудани ҳисси масъулиятшиносӣ. шумо пеш аз кор омадан ё замоне ки шартномаи меҳнатиро имзо намудед, хонда будед ки чӣ ӯҳдадориҳоро бояд иҷро кунед. итоат накардан метавонад боиси қатъи шартнома гардад. дар ин маврид кормандони рондашуда боз роҳбари ширкатро гунаҳгор мекунанд ки гӯё зидди мондани ӯ буданд, аммо аз бемасъулиятиашон ба касе чизе намегӯянд. шахсоне ки арзиши вақтро медонанд. яқинан ин гурӯҳи кормандон ба кор дер намекунанд, агар дӯстдори хобу дурӯғгӯӣ нашуда бошанд. тарҳрезии рӯзи нав дар шаб. яъне фардо вақти худро сарфи чӣ кор мекунанд медонанд. корхона равам баъд як гап мешавад гуфтанд ғофилист ва бекорӣ боиси пайдоиши ғайбату буҳтон нисбат ба ҳамдигар хоҳад шуд. орзукунанда будан. нафаронеро дидан мумкин аст ки нисфи умри худро дар ширкат ё корхонаҳои алоҳида гузаронидаву доимо меноланд. бо ин гуна одамон ҷура ё дугона нашавед. ба ақидаи Бейтман, корманд бояд барои расидан ба аҳдофи худ мақсади муайян дошта бошад. як кор карда рӯз гузараду маош гирам шуд гуфтан худфиребӣ ва дур мондан аз пешрафт аст. фаъолияти худро шавқовар кунед. бо ин роҳ корхона ва ҳамкасбонатонро дӯст медореду кӯшиш мекунед барвақттар ба утоқатон оед. як таҷрибаи аҷиб аммо муҳимро метавонед дар худ санҷед. варақеро гирифта як ҳафта ё моҳ ҳамарӯза сабабҳои ба кор наомаданатонро нависед. бовар дорам миёни 100 баҳонаи бардурӯғ шояд як ҳақиқат бошад. пас варақро пора пора намуда бар дурӯғгӯию авомфиребӣ нукта гузоред ва бо меҳнати ҳалол содиқона вазифаҳои худро иҷро намоед. агар хоҳед ки комгору муваффақу хушҳол бошед, коргурез не, кордӯстдор шавед.